дар ин дарс дар бораи амалиётҳое шинос мешавем ки оид ба намуди равзанаи барномаи Word мебошад. агар шумо диққат дода бошед, дар дарсҳои гузашта ман чандин борҳо масштаби варақро каму зиёд карда будам. барои иваз намудани масштаб аз ин ҷо истифода мебарам. ин амалиёт инчунин тавассути клавиатура ва мушак иҷро карда мешавад. барои ин аз клавиатура тугмаи контролро пахш карда, тугмаи байни мушакро болою поён баред. матнеро дохил мекунем. барои иваз намудани майдонҳои матн дар варақ аз линейкаҳо истифода мебаранд, аммо ҳоло мо линейкаро намебинем. барои пайдо кардани линейка ба менюи вид даромада бахши линейкаро пахш мекунем ва чӣ хеле ки мебинед линейкаҳо пайдо шуд. аз ин ҷо мо метавонем майдони матнҳоро каму зиёд кунем. хуб, агар бори дигар ба болои линейка пахш кунем, он нест мешавад. дар ин ҷо мавзӯи зерин ба анҷом мерасад. саломат бошед то дарси дигар.